برای گذاشتن گرانیتسا از شهر مسکو به شهر قزاقستان مرحمت این کمپانی برای شما کمپانی باوریه برادرای تاجیکی خدمانه. طولی چند سال است که ما با برادرها همکاری داریم و تا حال از طرف مهاجران یگام کمبودی نشیده. برادرها شخصانی که میخواهند به سرحد سفر کنند میتوانند به همین نمره در روی اکران بوده زنگ زنند. شخصانی که اگر حجتاشان یگام کمبودی باشه این برادرها حل میکنند. اگر شما اینام کانال بمینت زنگ زنیم 500 روبل سکیتکا کرده می شود. نمرش در روی اکران و در تگ ویدیو. سلام علیکم برادرها، подписчикои канал ва шахсоне ки бори аввал канали моро тамошо мекунанд. ҳатман бародаро подписатсия кунед дар канал ва зангулачаи канала биҷиқед ки то ин ки аз видеои баромадагии мо шумо бохабар бошед. пеши видео сар кардам бародаро ҳама касаи алайка меҷиқем ва мешинем видео то охирша тамошо мекунем. шахсоне ки мошини фурӯшӣ доранд метавонанд бо тариқи вайбер ватсап ба ҳамин номерое ки дар рӯи экрани будаи шумо метавонем ба мо равон кунем. мо дар видеои оянда ҳатман мегузорем. мерем видео тамошо мекунем ва лайки бубогира фаромӯш намекунем бародаро. як бародар хост ки мо мерседеси фурӯшиша ба навор бимонем. ина марҳамат соли бароришаш 2007 сол, мотораш dv8 дар ҳолати хуб қарор дорад. алиш ҳамеша ба ягон сечка болои сумтия. нархш боша бародаро 100 000 сомонӣ. номерош барои занг задан +7 924 466 44 24 +7 924 562 67 31. номерои расия. шахсоне ки харидоранд метавонанд занг зананд. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. як бародар хост ки мо мошинша ба навор бимонем. ина марҳамат соли бароришаш 2007 сол, мошин дар шаҳри подольск климовский район қарор дорад. нархш боша бародаро 300 000 рубли русӣ. номерош барои занг задан +7 968 914 37 73. номерои расия. шахсоне ки харидоранд ҳатман занг зананд. дар видеои гузашта дар таги комментариҳо бисёр нависанд ки хостанд ки мо опелоро ба навор бигирем. гап нест бародаро, аз шумо фақат лайк мондан, комментария нависан ва дар канал подписатсия кардан. ина марҳамат опели фурӯшӣ. соли бароришаш 1998, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархш боша бародаро 36 000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 888 887 36 00. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шахсоне ки харидоранд ҳатман ба ин бародар занг зананд. ба хоҳиши ҳамаи бародарои ғариб хостанд ки опел хаҷбека нархша бифаҳмем ва дар ҳолати бениҳоят хубша бимонем ки ягон камбудӣ надошта боша. ина марҳамат бародаро, ман срочни кофтам ёфтамам хеле мошина опел хаҷбек. соли бароришаш боша 1996, мотораш 1.6, коробка механик, бензин. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархш боша бародаро 34 000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 931 18 19 18. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шахсоне ки харидоранд ҳатман ба ин номеро занг зананд. марҳамат бародаро, боз як опел хаҷбеки фурӯшии дига. соли бароришаш боша 1997, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархш боша бародаро 35 000 сомонӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. боз савдо мешавад ай пеши агар касе ки харидор боша. номерош барои занг задан +992 909 29 28 28. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. бисёри бародаро хостанд ки мо мерседеса ба навор бигирем, яъне объём нича не простоёша
гап нест бародаро, габтона дар замин намондам. касе ки комментар я нависага, ман гапҳои ҳамаи шуморо мехонам бародаро. мерседеси фурӯшии соли бароришаш боша 1995, моторш боша 1.8, коробкаш механик, газ бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш боша бародаро 28000 сомонӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. номерош барои занг задан +992 919 58 58 58. номерои тоҷикистонанд. шахсҳое ки харидоранд метавонанд занг зананд. мегзарем ба қисми Mercedes Benz сечка объёмни соли барориши 1998, моторш д, коробка автомат, бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. кондитсионерш кор мекунад, ягон задагӣ надорад, пусидагӣ надорад. номерош барои занг задан +992 937 CCC. номерои тоҷикистонанд. шахсҳое ки харидоранд метавонанд занг зананд. нархи мошин боша бародаро 65000 сомонӣ. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Opel Astra G соли бароришаш 1999, мотор 1.6, коробка механик, бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар ҳолати хуби техникӣ. салонаш тоза, 4 балон дар ҳолати хубе. мотор 8 клапана, коробкаш 100%. нархш боша бародаро 32500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 903 77 49 99. номерои тоҷикистонанд. шахсҳое ки харидоранд метавонанд занг занед. марҳамат хаҷибеки фурӯшӣ соли бароришаш боша 1996, мотор 1.6, коробка механик, бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш боша 30000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 904 11 1095. номерои тоҷикистонанд. шахсҳое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. бисёр дархост карданд ки бародаро мо Mercedes Benz соли бароришаш 1996 ба навор бигирем. ина марҳамат. Mercedes Benz соли бароришаш 1996, мотор 1.8, коробка механик, газ бензин. дар идеални состоянии қарор дорад бародаро. ҳама чизаш навай. нархш боша бародаро 37000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 917 68 82 28. номерои тоҷикистонанд. шахсҳое ки харидоранд метавонанд занг зананд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонанд занг занед бародаро. марҳамат бародаро. Opel хаҷибеки фурӯшӣ соли бароришаш боша 1997, мотор 1.6, коробка механик, бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш боша бародаро 29000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 985 12 77 87. номерои тоҷикистонанд. шахсҳое ки харидоранд метавонанд занг зананд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. боз як хаҷибеки фурӯшии дига соли бароришаш 1998, мотор 1.6, коробка механик, бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш боша 37000 сомонӣ. документош 1 сола, танировкаш 2 моҳи дига мондагай. номерош барои занг задан +992 988 33 55 85. номерои тоҷикистонанд. шахсҳое ки харидоранд метавонанд занг зананд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонанд занг занед бародаро. як чизи дигара гуфтанем ки бародаро ин мошини ман нест. ин нархҳоро ман намемонам. ин мошинои ҳамун мардакое ҳастанд ки нархҳошона хичон мондагиам бародаро. якчанд бародаро хостанд ки мо ВАЗ 2113 ба навор бигирем. ина марҳамат. ВАЗ 2113 соли бароришаш 2008 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш боша бародаро 28000 сомонӣ. номерош барои занг задан +990 985 40 00 00. номерои тоҷикистонанд. шахсҳое ки харидоранд метавонанд занг зананд.
ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد، میتوانید زنگ زنید. لگنزه فروشی سال برای 6997 موتور یک کاروبکا مکانیک گاز بنزین ماشین در ناحیه یاوان قرار دارد. نرخش باشد 12000 سومانی. ماشین علیش می شود با نکسی با تیکو یا اینکه اگه ماشین دیگه قطعی. نمرش برای زنگ زدن 8 926 785 44 13 پلوس 992 942 0706. نمرهای تاجیکستان و روسیه. شخصی که خریدارند میتوانند زنگ زنند.